Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обунатчиҳои канали мо Арзон TGK. Ҳама каса созани хубин шеринар. Имрӯз числа 6 сентябр мебошад. Маромад боз як навори нави ҷадид, навори мошинҳои фурӯшӣ баҳри шумо. Хоб нафароне ки дӯстони азиз мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, барои реклама кардан марҳамат дар WhatsApp ман 911 32 43 44. дар ҳамин WhatsApp суратҳояшон қатъи маълумотҳои пурра ашрот кинед. Мошин доред, хона, замин, техника, трактор, хулоса чизе ки дошта бошед, ҳатман мо дар рои кунем реклама карда бо хости худо дар 4-5 канал реклама мекунем, фурӯхта медиҳем иншоалло ки. Хоб навори мошинҳои фурӯшӣ зиёда аз 12-13 та эълон мошинҳои арзон аз 10 000 сомон оғоз мешавад. Навора бо диққат то охир тамошо кунед. Ба ҳаматон тамошои бу фароғатро хоҳон ҳастем. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим TG. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон. дӯстони азиз, инак аввалин эълони мо великҳои фурӯшӣ роӣ кардан. Адрес шаҳри Душанбе, тарафи 7 километр. Нархҳои великҳо дар рӯи экран навистагиа, ҳар як нархш навистагиа. Доставка ба тамоми ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ройгона гуфтагиа дӯстони азиз, яъне ки аз ҳисоби ҳамин магазиншон доставкаша ройгон равонтон мекунад. Бо дили пур заказ кунед барои писаротона ё ки барои фарзандотона. Мақсад великҳои ба каси дидем великҳои беҳтаринай. Рақамҳои WhatsApp бародар мондагиа 904 00 1760. ҳатман дар тариқи рақамҳои WhatsAppшон метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Opel Vectra B, яъне ки дутиаста бо нархи арзон, срочна, соли баромадаш 1996, мотор объём 1.6 простой мебошад, коробкаш механикаи сӯзишворияш, газу бензин ҳардуш гуфтагия ки кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Нархи Vectra бошад 15 000 сомон мегӯяд. Нархи охирша дигар, яъне ки арзон намешавад. дӯстони азиз, дар рақамҳои 904 40 74 98 рақамҳои дастии WhatsApp кор мекунад. метавонед ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Арзон TG салом расонед. дӯстони азиз, инак дигари эълон мо, яъне ки сеюмин эълони мо Hyundai Starex мебошад. соли баромад 2002, мотор объём 2.2, коробкаш механикаи сӯзишворияш дизел ҳаракат мекунад. мошин гуфтагия ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Мотори коробкаи хадави 100%, ҳолаташ беҳтарин, коробкаш механик ва қарор дорад дар ноҳияи Носири Хусрав. нархи Starex бошад дӯстони азиз 35 000 сомониш мегӯяд. ва нафароне ки мақсад караван доштагӣ бошад, иваз карда мешавад ба ягон Opel каравани простой. рақамҳои WhatsApp-аш 93 783 60 60. ҳатман тариқи рақамҳои WhatsApp-шо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо маромад Mercedes сечкаи простой, соли баромадаш 1995, мотор объём 1.8 мебошад. коробкаш механикаи танҳо бензинхони ҳаракат мекунад. мошин гуфтагия ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. краскаш серебрисни, номерош транзит ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 43 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, бо савдо мешавад. дар рақамҳои 30 08 68 67 тариқи рақамҳои дастишон метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари Mercedes-ро аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак панҷумин эълони мо маромад яктон Mercedes сечкаи объём ёфтем бо нархи дастрас. соли баромадаш 1998,
мотор объем 2 литр мебошад. Коробка передачи автоматикаи. Судишворияш газу бензин, гази евро 4 ҳардуш кор мекунад. Краскаш сабсафед, ҳолатиш хуб ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарxa 56,000 сомаш мега. Мошин гуфтагия ки камтар кор дорад, ҳамиқа яъне ки навистагия. номераш транзит дар рақами 93 411 1000 охираш 1000 хади ҳатман метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак 6 июль моҳ маромад последний модели Opel Astra G дар кузофи хачбек соли баромад 2008. мотор объем 1.4 камрасход, коробкаш механикаи судишворияш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. кузофаш тоза мотор, коробка ходовой 100%. мошини хулоса дӯстони азиз бениҳоят состоянияш хуб, танҳо бензин қади гашт мегардад. қарор дорад дар Душанбе. нарxa 72,000 сомаш мега. 4 болони пачкам дорад. дискҳои рамашка, даро электропакет. маромад дӯстон, бо диққат тамошо кунед. хоб дар рақамои 98 801 2211 хади ҳатман ба ҳамин рақамо дар тамос бароед. дӯстони азиз, маромад боз якто дигар Opel Astra G ёфтем бо нархи дастрас. Opel Astra G хачбек соли баромад 2003. мотор объем 1.6 мебошад. коробкаш механикаи танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. краскаш кабутай, даро электропакет, ҳолатиш хуб, кожни салон, салоншам тоза будаш, мотори коробка ходовой 100%. 4 диска балон пачка, дискҳои рамашка. нархи мошин бошад 57,000 сомониш мега. нафароне ки Astra G ха бошед дӯстони азиз, дар рақамои рӯи экранда метавонед муроҷиат кунед. дар рақамои дастӣ 988 1077 ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо мошини фурӯшӣ Chevrolet ҳастаи солаш 1999. мотор объем 3.6, коробкаш автоматикаи газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин тонировка ҳуҷҷат дошта будааст. краскаш навкодагӣ, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарxa 34,000 сомониш мега. дар рақамои 986 86 50 50 ҳолаташ беҳтарин. нафароне ки мақсад мошини Chevrolet гуфтагӣ биден, ҳолаташ беҳтарин, полни мошин молодёжный кадагиай. хоб 4 болони пачка, дискҳои престижни. дар рақамои 50 50 охираш ҳатман метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, боз як тоги Astra G ёфтем бо нархи арзон, капек, бо нархи дастрасторошна пуллакро 1998 сол. мотор объем 1.6, коробкаш механикаи танҳо бензини қади ҳаракат мекунад. мошин кузофаш тоза, 4 балони пачка дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин бошад 38,000 сомониш мега. фақат гуфтагия ки ҳуҷҷат утилизатсия надошта будааст. тамошдагиай нафароне ки Astra G ха бошад бо нархи дастрас 38 мега. хоб фақат мақсад ки хитон документи утилизатсияшон мекунад. мошин нахадвай, худаш мошин нахадва завод мешавад. дар рақами 940 50 54 хади ҳатман ба ҳамин рақамо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, маромад дигари эълони мо Daewoo Legacy ҳастаи солаш 1997. мотор объем 1.6, коробкаш механикаи судишворияш газу бензин кор мекунад. мошин гуфтагия краскаш сабсафед, ҳолатиш хуб ва қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нарxa 10,000 сомониш мега. документҳои солонаш бучиляган, утилизатсия надошта будааст. балонош 80%. дар рақамои 978 78 08 80 хади ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари Legacy-ро аз худи себашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ба хотири меҳнати мо лайкҳоро фаромӯш накунед ва дар канали Arzon TJ подписатсия кунед, чунки дар ин канал шумо аз нархи навои мошини хона замин бо хости худо, яъне ки бо нархҳои арзон бохабар мешавед. инак дигари эълони мо дӯстон Opel Zafira ҳастаи соли баромад 2006. мотор объем 2.2.
коробка передачаи автоматикаи сӯзишвориаш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Кондитсионер кор мекунад. Мултирул даро электропакет ҳолаташ беҳтарин ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 4 дискабалон пачка кузовшам тоза буда дӯстони азиз. хоб нарша 60,000 сомониш мега мошин дар Душанбе қарор дорад. дар рақами 881 88 98 07 қади ҳатман ба ҳамин рақамо дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак 12 июли моҳ маромат хондаи Аванте бо нархи дастрас солаш 2010 моторобиём 1.6 коробкаш автоматика ҳуҷҷат ва утилизатсия кардагӣ тайёр будааст. краскаш сабсафед 4 балони пачка танҳо бензин қадим мегардад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 79,000 сомониш мегӯяд. дар рақамои рӯи экрана охираш номерош 0909 қади ҳатман ба ҳамин рақамо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастаи маромат Lada Priora солаш 2009 моторобиём 1.7 коробкаш механикаи танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи Lada бошад 28500 дӯстони азиз. хоб дискҳои прастҳои 4 балони пачка часпондагӣ ҳолаташ беҳтарин. мошин нахаду ба кор тайёр. дар рақами 901 17 66 66 қади ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, боқии сарбаланду хонобод бошед. навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. худованд нигоҳбонат бошад. хайр дӯстон.